ҳамасола дар кишвар 8 июл ҳамчун рӯзи маъюбони тоҷикистон таҷлил карда мешавад. дар муассисаи давлатии маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби ноҳияи варзоб низ ин рӯзро дар сатҳи лозима таҷлил намуданд. нахуст масъулини муассисаи зикргардида суханронӣ намуда иброз доштанд ки ҳифзи иҷтимоии маъюбон аз ҷумла шахсони дорои имконияташон маҳдуд яке аз самтҳои муҳим ва асосии сиёсати иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. аз замони ба даст овардани истиқлолият то имрӯз тамоми талошҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри таъмини кафолатҳои иҷтимоии мардум хусусан маъюбон равона гардида дар ҷумҳурӣ заминаи ҳуқуқии ҳифзи иҷтимоии маъюбон пурра таҳия ва мавриди амал қарор дода шудааст. ҳадафи роҳандозии чунин тадбирҳо низ мусоидат ба ҳуқуқҳои маъюбон дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ инчунин ҷалби таваҷҷӯҳи кулли ҷомеа ба мушкилоти маъюбон мебошад ва дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат нафароне ки бо ҳукми тақдир маъюбу дастнигаранд пайваста ба ғамхории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хусусан президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаро гирифта шудаанд. ҳадаф аз таҷлили рӯзи маъюбон ҳам таваҷҷӯҳи ҷомеа ба беҳсозии шароити зисти онҳо мебошад. дар ин рӯзи фараҳ миёни тарбиятгирандагони муассиса мусобиқаҳо роҳандозӣ шуд ва иштирокдорон ҳар як шартҳои сабқатро моҳирона иҷро менамуданд ва чеҳраи болидаву хушҳолии онон ба тадбири идона ҳусни дигар зам намуд. бояд гуфт ки дар ҷумҳурӣ барои маъюбон дар тамоми соҳаҳо имконияти баробари кору зиндагӣ фароҳам оварда шудааст ки ба беҳбуд бахшидани шароиту имконоти онҳо мусоидат мекунад. дар фарҷом барномаи рангини консертӣ пешниҳод гардид ва ба иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравӣ низ супорида шуд.